Бародаро, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Соз ҳасте, тинҷ ҳасте? Парвардигори 18 000 олам ҳамаи моро дар ҳифзу паноҳи худаш нигаҳбон бошаву Худованди меҳрубон моро аз ин бало, аз ин вабо, аз ин касал дар ҳифзу паноҳи худаш нигаҳбон боша. Худованд ҷумла халқи мусалмоне, ки дар ҳамин шаҳрҳои ғарибӣ рӯз ба сар мебаранд, дар ҳифзу паноҳи худаш нигаҳбон мебоша. Бародаро, ҳар бародарое, ки таксӣ кор мекунем, хай, аксарияти мо дар ҳамин ҷа таксистем, дар ҳамин гурӯҳ будагиҳо. Шояд баъзе бародарое бошанд, дар бозорҳо ҳастанд, дар дигар корҳо, дар стройкаҳо ҳастанд. Бародаро, ҳозир ай Москва запись роӣ кардагианд дар ҳамин ҷа. Аллоҳ ҳамаи моро нигаҳбон боша. Бародаро, ин касал шӯхӣ набудааст. Як дута бародарои таксист, Худо раҳматшо кунад, вафот карданд ва суратҳо шуда ҳамин ҷа ҳастанд, роӣ кардан ба ай Москва, видеоҳошо ҳам ҳастанд. Мақсад аз ин гапҳо, аз ин суханҳо чие, ки бародаро, Аллоҳ таоло дуои муҳоҷира иншоаллоҳ ба даргоҳаш қабул мекунад. Аллоҳ таоло ҳама дуоро қабул мекунад иншоаллоҳ. Худованд мегӯяд, ки ҳар бандае, ки ба сӯи ман даст бардора, иншоаллоҳ, ки дастша холӣ намегардонад. Лекин, бародарои ҷун, бовар кунед, ҳозир ҳамин бачаҳои Москваро роӣ карданд, Худо шоҳида, ман телефон кардам, хатишу Москва гап задам.